салому алейкум дӯстони азиз, нафароне ки ба канали мо обуна шуданд, барои шумо ҷони сипос. Ва имрӯз рӯзи истироҳатӣ аст. Мо хостем ки ба деҳа равем, ба шаҳри Ваҳдат ва як амалеро анҷом бидем ки шояд барои шумо писанд бошад. Мо меравем назди як модари 76 сола ва хоҳиш мекунем ки дар ҳаққи бачаҳое ки дур аз ватан ҳастанд, дар ҳаққи муҳоҷирон як дуо бикунад барои шумо ва ин амали мо барои шумо аст. Мо 40 километр роҳро тай мекунем то ин ки ҳамин амали хайра барои шумо анҷом бидиҳем. Як тӯҳфа ҳам гирифтем барои модар, як тӯҳфа ҳам гирифтем, аммо ин тӯҳфаро мо нишон намедиҳем, барои ин ки тӯҳфа бояд албатта махфӣ бошад ва умедворам ки албатта бо мо ҳастед, мунтазир бошед. дар ана ҳамин мошин дӯстони азиз мо роҳ пеш мегирем, бо мо бошед. дӯстони азиз, мо дар мошини нами бародар рахсипор шудем, ҳеҷ кас нестоли, нав нишастем аз чӣ мегӯянд, аз охири хатсайр. Мо меравем ба ана ҳамин хатсайри 15 то 9 километр ва мехоҳам аз ами як суол кунам ки коратон чӣ хел аст? Мусофиро бисёранд? Мусофиро мешаванд. Ҳозира каникулам бачаҳо хайд студентҳо талабои мактаби миёна каникулам ҳозирада ҳамаш. Баъд аз каникул бо студентҳо баргарданд нақд мешаванд. Нақд мешаванд? Бале, мешаванд. Оли яъне камтар аст, яъне даромад камтар аст. Бале, камтар аст. Саломат бошед. ин ҳама рӯза бо мусофирон шумо меравед, меоед ягон муноқиша аст, шояд ягон ҷанг аст, ягон гап мегурезад ё намеёни шумо ононе? Саломат. Ҳама ба муомила шофёр ва ронанда муомила бо якдигар фаҳмед. Саломат бошед, беҳтарин аст. барои мо роҳи сафед дӯстони азиз. дӯстони азиз, мо аз мошин фаромадем дар 9 километр. Ягон мошини ки Ваҳдат меравад, мо мунтазирем ки ягон арзонтар биёяд. дӯстони азиз, мо дар истанса мегӯна як ҷо дора расидем ва ҳоло ҳам ба ҷои даркории худ наомадем. кӯшиш мекунем ки зудтар расем. дӯстони азиз, мо то расидан ба хонаи кампири модар 3 нақлиёт менишинем. аноли дар таксиҳои деҳамон нишастем, акнун дар таксиҳои деҳа нишастем ва иноли ягон нафар нест, ман худам танҳо ҳастам. 3 нафари дигар бояд бигиранд. Мунтазир мемонем як 10 дақиқа дигар ва роҳ пеш мегирем сӯи қишлоқ, сӯи деҳа. бо мо бошед. ҳатман ман барои шумо дуои модарро мегирам ва худо кунад ки ҳамеша коратон бо барор бошад.
қишлоқда расидем. ҷои таксиҳои мо ай. Дӯстони азиз, мо аз мошин фаромадем, ина рафта истодаем ба сӯи хонаи кампири модар ва аммо манзараи пуштадида истодаем. Чӣ ҳавои соф аст, не? Бисёр ором аст, бисёр диданӣ аст, хуб аст ва деҳа воқеан ҳам як боду ҳавои хуб дорад. ҳар нафаре ки дар деҳа зиндагӣ мекунад медонад ки кор дар деҳа чӣ гуна аст, роҳҳо чӣ хел ҳастанд. баъзе ҳолато на об мегӯӣ, на лой мегӯӣ, на чал ба қавле меравӣ. бачаҳои деҳа ҳама дар вақти таътилан оли ҷома дар таношон мегарданд. ана кори деҳа диде ароба қам бор мекуниян ҳаман аст. чихи ба салом кунем. коро хубан авлотин чил дорӣ? барори кор навори дасти аз касби нест. мо танҳо роҳ рафта истодаем ва ба навор гирифта истодаем деҳаро ки чӣ гуна аст. диде хонаҳои деҳот чихе деҳот фазош воқеан ҳам дигар аст, тамошобоб аст ва бисёр ҷои хуб аст. анами хонаи моми ма ку будурем касе ҳаст, меҳмон дорам ба фикр. салому алайкум. и қурбон али иҷа меҳмон доштиян, диди меҳмон буда иҷа. аллоҳ акбар. беҳтарин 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 беҳтарин. ҳама меҳмонҳо, ҳама каса хуш омаде, ҳама каса хуш омаде. анаки навора бадтар давом метем. сони азиз, ош тайёр шуда истодааст, диде зербаки ош. ино биёр нигора гиронка гиронка. ана зербаки ош, зербаки ош. саломат бошӣ, саломат бошӣ, саломат бошӣ. ина модари мо 75 сол доранд ва 2 маротиба ҳаҷ рафтанд ва ҳоли барои бачакое ки дар ғарибӣ ҳастанд кор мекунанд барои зиндагишон беҳбуд шудан ума як доти ҳамин бачаҳо дам. های الهی امین حضرت پروردگار مهربان خودش نگهبان خودش مددگار به همه غریبای رفته یار پروردگار تنی صحت دلی بیغم خاطری جمع و کسب کورکاشون برکت بیتید تنی صحت عمر دراز بیتید چی مراد در دل دارند و مقصد برسونند جامعه عمل بپوشه پروردگار پیشگاه همه یار کشوده کنه راهاشون سفید کنه ما وره پیری به دولت شوند پروردگار حاجی بابا شوند حاجی بیبی شوند باز بچه و دختردار شوند نبیره و عبیره دار شوند چی مراده که دارند به مقصد مراد برسند الله مخارشون نکنه در پناه اسمتش نگه بداره اگه جای هستن ساق به سلامت برون با ساق به سلامت به وطن بر بگردن و پیش پدر و مادراشون ای پروردگار پر عنایت پاکیزه کریم و به هدایت همه غریبای خود به شما سپاریدم الله ساق بگردانی به ما سلامت الله رب العالمین ای هر راحمین بی رحمتی که یا رحمت راحمین خدا نگهبان خدا مددگار و همه ما و شما یار بچه. این دعا برای همه برادرای ما، برای همه مهاجرایی که در فدراسیون روسیه و جای دیگر هستند. سلام باشه. اکنون ما ایستادیم میرویم شهر دوشنبه. رحمت بچه جون خدا نگهبان شه.